Гап мезанем дар бораи бочи, дар бораи ҳаррӯза табобате, ки мо шумо мекунем. Ҳамин касалиам махлуқе, махлуқ. Шумо зардпечака дидагӣ? Алаф аст. Ҳамам зардпечак дар алаф реша надорад. Як ҳамин буромад, як тухмаш буромад, як дандонак мезанад дар танаи растанӣ, ҳамо қуввати ҳамро хӯрдан мегирад, ҳисоб гӯям надорад реша ку. Баъди чанд вақт мебинӣ, ки тамоми растанӣ мегирад. Тасаввур кунед, аввал ваям тухм дорад. Як ҳамин буромад, реша намедавонад. Тухмҳои дига чӣ хеланд, дар замин реша медавонанд ва майса мезананд ва ай замин, ай не, ин ай танаи ҳамон растанӣ мехӯрад. Касалӣ ҳам хеле дар вуҷуди инсон ки пайдо шуд, баъд қуввати инсона хӯрдан мегирад. Ахир чӣ хеле пайдо мешавад касалӣ? Умуман, касалиҳои одам дар генҳош, ирсият, хунаш навиштагианд. Лекин чӣ сабаб мешавад, ки касалӣ рух мезанад? Барои чи ҳама баъзеш навиштагӣ намебирояд? Масалан, ине дар вуҷуди инсон микобактерияи туберкулёз ҳаст, лекин на ҳама касал мешавад. Бисёр микробҳое аст, масалан, дар вирусҳое аст, ки истодагианд. Масалан, вируси герпес мегӯянд ку, тавхор. Ҳамин тавхор кай мебирояд? Не истодагие таги пӯста пайдо мешавад. Барои чи? Барои иммунитети инсона бедор кардан, ки ҳамон ҳолати тарзи иммунитетиш паст мешавад, ҳамон мебирояд, ки иммунитета бо бедор кунад, яъне ки манфиат меорад баъзе ҳолат, яъне ки ҳама вақт баромадагӣ нест ва ҳарчанд ки дар вуҷуди инсон бошад. Аз ин бармегӯяд, ки касал дар вуҷуди инсон аст. Чӣ чиз, масалан, касала мебарад? Ман акнун диққат медиҳем. Якум, он муҳите, ки одама иҳота мекунад. Метавонад, ки хунукӣ бошад, аст, метавонад гармӣ бошад, метавонад ягон зарбу лат бошад, метавонад ғизо қатъӣ бошад. Масалан, баъзе чизҳое аст, ки, масалан, таъсир мерасонад касала. Ҳамун хобиша метавонанд бедор кунад бо баъзе амалҳоанд. Масалан, корҳое ҳастанд, ки, масалан, одам аз ҳад зиёд худаша монда мекунад, кор зада мешавад, баъзан мисол мешавад, яъне ки ҷанҷолҳои зиёд мекунад ва фикрҳои чӣ мекунад? Фикрҳои вайрон мекунад. Фикр чиро бедор мекунад? Фикр сурат мешавад дар сари одам. Сурат дар сари одам, нимкураи майнаи роста, сурат ба мағзи мобайнӣ таъсир мекунад. Мағзи мобайнӣ дору ҳосил мекунад, доруи касалӣ. Якташ адреналин. Адреналин зиёд ки шуд, чӣ кор мекунад? Масалан, кори дила метезонад, давление ро баланд мекунад, пушти гардана шох мекунад, масалан, чашморо, масалан, камтар рагҳошро танг мекунад, гулӯро фишор меорад, рӯдаҳоро, масалан, зер мекунад. Умуман, тамоми баданро дар як ҳолати омодабошӣ, фаъол қарор медиҳад. Ана баъд мешавад чи? Одам ҳамин дуру дароз давом мекунад. Ин сурат дар сараш ҳаст, ин фикр дар сараш ҳаст, дору буромадан мегирад. Дору буромад, организм нодуруст кор кардан мегирад. Яке аз сабабҳои мондашавии одам, асабаш хароб мешавад, монда мешавад, ҳамине, яъне ки бисёр сахт организм кор мекунад. Масалан, барои мо як кора кунем, қувва дар кора. А қувва дар хуни мо чие? Глюкоза, глюкоза, ширинӣ. Ҳамин тамом бензини бадани мо чие? Глюкоза. Глюкоза мағзи сарда меравад, глюкоза гӯшту пӯста меравад, дилда, ҷигар, ҳама ҷода меравад ва ё кор мекунад. Ана тасаввур кунед, барои глюкоза ба танаи одам дарояд, инсулин дар кор. Инсулин, баъзеҳо бемории қанд мешаванд ку. Ана мо дар ҳамин ҷо манфиат, фоида метавонем бирасонем шон, ки баъзе омилҳои равонишонро бартараф кунем, ки ҳамин дору ҳосил нашавад, ки организма исташад, хароб накунад, заифаш накунад. Инсулин. Тасаввур кунед, ки ҳуҷайраҳои ланги инсулина бировардан мегиранд, бировардан мегиранд, мешаванд монда. Монда ки шуд, ба мешавад бемории чи? Бемории қанд рух мезанад. Не, мо баъзе ҳолат мебинем, одамо дар ҳолатҳои гуногун қандшон баланда, як корӣ бошанд, фаъолият сахт, лекин касалӣ нест. Бо ҳамин ки ором шудан, чи бо қандшон меъёр намебинад. Ана чӣ кор кардан дар кор, ки мо ҳамин бемориро имкон натиҳем дар вуҷуди худ рух занад? Мо албатта дору дармон дорем, худоро шукр, давлата чӣ хел шудааст, имконот пайдо шудааст, ки давлат тенҷа, ҳукумат кор кардистааст. Масалан, давраи ки як тиллоии Тоҷикистон мере, доруро мехари, истифода мебарӣ. Бо самтҳои дигараш ҳаст. Як самтош чист? Он чизе ки мо ба шумо пешниҳод мекунем, чӣ дорад машқи равонӣ? Машқи равони тоҷикӣ, на йогаи Ҳиндустон мекунӣ, на аутогенный тренировкаи ҳукумати Шӯравӣ буд, на машқҳои равонии Аврупо буд. Инро намекунем, просто барои тоҷикии худат инро истифода мебарӣ, ба забони фарҳанги тоҷикии худат, ки баданат, қалбат мефаҳмад. Якум чӣ накунӣ? Якум, албатта, оромӣ. Шумо ягон бор диққат додагӣ, баъзе одама дигаем, чӣ орома, сар воқеа ҳолатҳо шавад, як масалан ангеза ёба, бо оромиш нигоҳ кунед, ҳама оромо умршон дарозая, корошон масалан нисбатан дурустае. Мисол, як хатои одам чист? Тез вақте ки асабӣ ягон тасмим мегирӣ, як қарор намеоӣ, хато мекунад одам, хато мекунад. Асабот вайронанд, хафат кардан, зиқ шудӣ, ягон тасмим мегирӣ: ман ҳамон кора мекунам. Сабаби чӣ мешавад? Пага мебинӣ, ки хато карда. Одами ором чӣ кор мекунад? Мешинад, фикр мекунад, 3 рӯз ждать мекунад, интизор мешавад, баъд хулосаи худша мекунад. Оромӣ ин просто як чизи просто ҳамин хеле ки на ман оромам, не. Оромӣ, оромӣ дарунӣ мешавад. Масалан, дар духтурӣ мо сеюм курсида физиология мехондем, потенциал покоя мегуфтем, иқтидори оромӣ. Дар оромӣ организм, бадани мо, сиришти мо дам мегирад, дар оромӣ қувватша ҷамъ мекунад, дар оромӣ худша тоза мекунад, дар оромӣ фикру андешааш ҷобаҷо мешавад, дар оромӣ доруҳо ҳосил мешаванд, ки як вақтест. Як хайр, ман он чизои ҳозир илмиша гап намезанам, ки ионҳои калий, ионҳои натрий, масалан, дар одам чи берун дар ҷомеа ва дар дохили ӯ як ҳолати, масалан, гӯем ки фишори гӯем иҷтимоӣ ҳаст, чӣ дар дохилаш ва чӣ дар берунаш. Ин мавзӯъро камтар чуқур набид, лекин бидонед, дар зиндагӣ соатҳое биёед, ки ором шавед. Оромиро ба ҳамин машқи равонӣ мегӯяд. Ё ки шумо дар хона метавонед бишинед. Баъзе ҳолат баъзе одам мегӯяд: ку камтар мара бимонед, чӣ кор кунам, як ором шавам, камтар мара бимонед, чӣ кор кунам, ором шавам. Як сураи 19 ҳаст ку, Ханнос, шайтон илоҷ мекунад, ки гапҳоро нафаҳмад, чашмота хоб мекунад, ки чӣ дар маҷлис, чӣ дар суҳбат, чӣ дар дарс, ки мумкин адолат дарсо ба чӣ хеле хоб мебарад, маълим чӣ гуфт, намефаҳмад. Ана ки мебиёем ба ҳамун хулосаи гапмон, ки якум чӣ мешавад? Оромӣ. Биёбе ҳолатҳое, ки ором бошад. Дуюм чиз, вақте одам ором шуд, баданаш нарм мешавад. Ба англисӣ релакс мекунанд, расслабиться мегӯянд ку руси қатӣ. Бадан нарм. Масалан, одам рӯзгораш агар мушкилиш биёрад, инами китфошро дар ҳам мезанад. Бисёре одаморо бинед, чи сари компютер кор мекунад, чи боло, чи масалан маълимо, касе ки умуман фикр мекунад зиндагиша, баъд оҳиста оҳиста рӯзи дар рӯз ҳамон фикр дар сар, дар сар, дар сар, автоматикӣ китфо чӣ мешавад? Кашида мешавад. Китфо кашида шудан, гардиши хун вайрон мешавад. Гардиши хун вайрон шуд, нервҳо, ки насаба идора мекунанд. Нороҳат мешаванд. Нороҳат кашидан даруни сара гардиши хуна вайрон мекунад. Мешава остеохондроз, мешава чӣ? Мешава черепное давление, фишори косахонаи даруни сар, ва оҳиста оҳиста диққатша ҳам вайрон мекунад, хотираша ҳам вайрон мекунад, амал, ҳаракат, баъд сардардои гуногун метиҳад, бо худо накунад, чуқуртар нервои дигарам заданаш мумкин е. Як чизи оддӣ. Ина диққат метиҳанд одамҳо? Не. Касал ки рух зад, баъд мегӯянд: «О, касал шуд». А дар асл ин механизмаш бандубастша нахеле. Ё ки мисол мегирем, стресс, тоҷикӣ зиён мешавад, зиён дар шикам мезанад. Масалан, ҳам вақте ки сиёсат мекунанд ё ки ҳолатҳои тарсои гуногун, баъзе чизо пайдо мешавад, стресси, яъне зиёнӣ, воқеаро мебинӣ, ягон ҳолати чӣ мешавад, шикама сахт мебинӣ, ки шикама напряжение шиддат мекунад. Шикама шиддат кард ва тоҷико мегӯянд, нофуш дарун рафтааст. Ана вай чӣ кор мекунад? Гӯем, ки шикама ки шиддат кард, рагҳо фишурда мешаванд, кори рӯдаҳо вайрон мешавад, кори меъда, кори ғадуд, ҷигар, умуман куҷода сустӣ дорад, дар ҳамҷо мебинад. Барои ин чӣ кор кардан накор? Бисёр оддие: шикамтона тез тез нарм кунед, мулоим кунед. Ин чизи оддие, чизи оддие, яъне ки мушакҳои кашишхӯрда имкон наметиҳанд, ки масалан рагҳо гардиши хун шавад. Ё ки баъзан, масалан, гирем, миёндард мешаванд одамо. Тоҷикон мегӯянд: «Миёнта сахт банд, миёнта сахт банд, меҳнат кун, миёнта сахт банд». Нигоҳ кунед, ин сабаби он аст, ки мушакҳои ҳамон миён кашида мешаванд. Вақте ки одам дар як кор дода шудааст ва дамгирию кору, масалан, қуввати ҷисмиша ва ҳаминро ба назар намегирад ва коре мезанад, ки қувваташ зиёдтар аст, сабаби чӣ мешавад? Сабаби радикулит, остеохондрози миён, подардӣ ва ҳоказо. Яъне ки дуюм чӣ будааст? Нарм кунед бадантонро, бадантонро бисёр тез тез нарм кунед. Сеюм масъала. Салом. Бе. Якум чӣ будааст, акам? Нарм кунед. Ором шудан. Ором, дуюм нарм, сеюм нигоҳ кунед, дар машқи равонӣ сеюм чизе, ки масалан ба мо шумо асар мекунад, ин вазни баданро ҳис кардан. Вазни бадантона бисёро ҳис намекунад. Баъзе ҳолат як ягон касалӣ, ягон слишком, масалан, мондо, яки баданшон дар назаршон вазмин метавад, лекин вазни бадан ҳаст. Шумо тасаввур кунед, одам 70 кило, 80 кило бошад, тасаввур кунед, оз бардориш хеле қин аст. Сад офарини майна намегӯӣ, ки ин танаро мебардора, майна мушакҳоро меқапа, рост нест. Вақте ки нарм шудӣ, вазни худта ҳис мекунӣ. Вақте вазни худта ҳис кардӣ, гардиши хун мешавад. Ини баъзе мегӯянд: «Дастом хунук, поҳом хунукам». Дар гардиши хун нест. Хун дар сиялавак, дар ҷигар, дар ҳавзҳои майнаи сар меистад. Ин монанди оне ки як заводи, ки як ҷои гардиши хун, гардиши хун дуруст ки шуд, он гум мешавад. Вале барои ин камтар вақт лозим аст. Гӯем, ки як баъзаи автобазаи мошинаҳо аст, кор боша, мошино мебароянд, ҳам хурсанданд, мераванд, роҳ худа мебинем. Кор набошад чӣ? Мошино меистанд. Ҳамин хунам ҳам хеле, вақте ки надид, кор нест, вақте ки дид, ки масалан фаъолият, масалан, камтар аст, меистад организм, намебирояд. Чӣ дар кораи беҳуда кислорода бара, ҳаворо бара? Тасаввур кунед. Яъне ки чӣ? Яъне ки бадан гарм мешавад, рагҳо кушода мешаванд, бадан чӣ? Бадан гарм мешавад. Ана бетоқатон кунам. Ин вақте ки худат гапҳои худатон ва як гапи дигар мехоҳад бидрояд, намемонад. Байни гапҳои ман гапҳои худат дар сар ҷанҷол мешавад. Мубориза баред. Барои гапҳои шумо шуморо ба касалӣ овардам, гапҳои мо шуморо он касалӣ чӣ? Рӯзи якум гуфт ку. Истодаги намехедан, намера ягон скам фикри дига кунӣ, фақат ҳамон фикр да ҳамонҷа, вале ҳамонҷа мекаша, вале ҳамонҷа дар мекунам. Ҳозир ҳамон як рӯз сукут гузаронем, қариб мегирехт. Хайрият дар сахт вақти гапи мо мешава ку, дарун даруна намефурад. Аку ба забони домулоиш мегӯем, да. Ҳамун ҷинҳо биромада намехоҳанд. Ба забони домулоӣ бигӯем, да, ана ҷин мегӯянд. Як илоҷит мекунад, ки бигрезоната, ки сиҳат нашавӣ. Барои ҳамин бушинед, тоқат меқапида меқапида. Моро якум бор муаллимон мегузаронд ҳамин сеансҳо, сукутҳо, талхакаф мешидем, то буд мешуд, ҳам мегуфтем бихезем, телевизорро бишканем, бироем. Лекин ёд гиред. Бинед, бесабрӣ, бесабрӣ, бесабриам мегӯяд, ки беҳтарин тӯҳфаи Парвардигор барои бандаш ин қалби оромае, спокойный. Ёд мегирем. Лекин фақат нами даврада ман баъзе патсиентҳо ма даст метиҳ, тоқат карда наметавонам. Мисол, шитам дада, худо кунад, бишинед, бо сар мекунем. Чия диде дар болои раҳ шарахас карда мера, барои мегуфт, ё ки заземление мегуфтанд, ҳама телевизорҳоро мегуфтанд, чӣ бимонед, як сима ба замин бибаре, ки ҳамун раъду барқ бизанад, насӯзонашада. Масалан, хеле гапҳо мегуфтанд. Яъне ки дар физика ҳеҷ чизо ҳастанд, гапҳои мо асосҳои илмӣ доранд. Ана мебиёем дар масъалаи он, ки вақте бадан сабук шуд, оҳиста оҳиста дар машқи равонӣ бадан фаромӯш мешавад, бадана фаромӯш мекунад. Агар ина хубтар бутонед, хубтар ёд гиред, шумо бадантонро карах мекунед. Шумо шунидагӣ, масалан, як авлиёро дар дасташ, масалан, захме пайдо шуд, буриданаш дар кор буд. Вақте ки гуфт, ки ман дар сукут мерам, намоз мерам, таҳиётхонаро сар кардам, табиба гуфт, ки анам давра буридана сар ҳис намекард. Яъне чизҳое буд, ки масалан мо дар фарҳанги ниёгони худ ҳамин чиза дидистем, ки буданд. Ва меоем, вақте бадан фаромӯш шуд, ҳис, ҳама чизҳое, ки моро дигар халал намерасонанд, меояд пеши назар. Ҳама вақт дар пеши назари одам мушкилотиш, проблемаҳош ҳастанд. Касали шумо дар пеши назартонад, лекин ина шумо чӣ ҳис намекунед бисёр вақт, агар диққат туя ҳаста. Ана вақте ки ана ҳамин пеши назартон тоза шуд ва шумо чизҳои лозимиро монде, ки дар зиндагитон муҳиманд. Масалан, бисёри шумо хаёл мекунам, хаёл мекунам, ки хеле хаёл мекунам, ки дастом, хаёл мекунам, ки сарам ранги банкаи таматае, хаёл мекунам, ки почаҳом дар ягон гир кашолае, хаёл мекунам, ки сари дилам торика, нафасам. Ино хаёл, тасаввур кунед, дар куҷоанд. Иноро тоза кардан мекунем. Иноро ба чӣ тоза мекунем? Мо ягон бор доскада навишта бошӣ, яъне тоза мекунанд, навишта. Чаро шумо доскаи майнаи сари худро тоза накунед ва чизҳои нав бимонед? Масалан, мегӯянд, хеле тасаввур кунед, майнара фарқш нест, майнара фарқш нест, чӣ пеши назар меёрӣ, чӣ мебинӣ дар асл. Ҳозир, масалан, як мор, масалан, агар ки, масалан, ҳамин ҷа бошад ё ки шумо мора дар телевизор бибинед, ҳамун асаротш як хеле. Тасаввур кунед, майнара фарқш нест, ту дар хаёлш кардистай ё дидестай дар асл. Майна як реаксия мекунад, ина сигнали дуюми майнаи сар мегӯяд, як реаксия мекунад. Барои ин пеши назартон тоза кунед. Медонед, одамо ду намуданд. Одамое мебинем, ки депрессивиянд, пессимистанд, бадбинанд. Одамое ҳастанд, некбинанд, оптимистанд. Медонӣ барои чӣ хеле одам? Ин одамои оптимистанд, пеши назаршон ҳамавақт кушодаай, чизҳои хуба мебинанд, чизҳои нағза мебинанд. Ин одамои депрессивӣ, пессимистанд, ино чизҳои бада фикр мекунанд, пеши назар меоранд. Ва чӣ тоза мекунем? Биёре пеши назар давраҳои сиҳатитона, вақти хушнуд, касеро дӯст медорӣ. Мешавад ку зиндагида як касе ҳаст, ки дӯстш медорӣ, пеши назарат биёраш. Ӯ кӯдаки майдаай, ӯ набератай, ӯ бачатай, ӯ дӯстдоштатай, ӯ мошини дӯстдоштатай, ӯ ҷои кортай, ӯ рафиқотай, ӯ табиати зебоай. Хел аст, пеши назар биёраш. Вақтат хуш мешавад, вақтат хуш мешавад. Аку биёи ҷанг ҳоз як чизи бада нақл кунем, чӣ? Баъзеҳо мегӯянд, дар баъзе ахборотҳо фақат чизи хуб аст. Чизи хуб нағзай, табиати одама дигар мекунад, дидша дигар мекунад. Ана хориҷаро нигоҳ кунӣ, фақат иҷа задан, фалон ҷоро куштан, хел кардан, одам чӣ мешавад? Одам нороҳат мешавад. Хоҳе ки ҳамин ҳалкунии шикама дуруст бошад, ахборотҳои безеба тамошо накун, чунки вай стресс меорад, вай нороҳат мекунад, зиёд мерасонад инсон. Барои ҳамин пеши назаратон тоза кунед. Хаёл мекунӣ, ки ба ҳамон хат куркунак тозааш кардастӣ, ёки телевизор даруни майнаи сарта барномаи дигар чиз мемонӣ, яъне пулта дар дастат мегирӣ. Акид чизи дигаре, ки дар машқҳои равонӣ ки тоҷикӣ ҳастай, иноне ки фикрота қапидаам дар кор. Дарёи фикра намешава манъ кардан, ӯ дарёай меояд ва дар атрофи моай. Баъзеҳо истеҳсол мекунанд фикра ба фазои ноосфера, баъзеҳо аво мегиранд. Олимо фақат истеҳсол мекунанд. Ана ки тасаввур кунед, ба чӣ бақапем фикра? Масалан, шамшер биёяд, мо чӣ кор мекунем? Чӣ мемонем бар зиддиш? Сипар мемонем. Тира бар зиддиш чӣ мемонем? Бронежилет мепӯшем, масалан. Нигоҳ кунед, на даже ҳатто тира як қадар сурат дорад, ҳам бронежилет барои ҳамин қадар. Масалан, нигоҳ кунед, бронежилет агар ай тир сусттар бошад, чӣ кор мекунад? Ёки шамшер аз сипар сахттар бошад, тезтар, чӣ кор мекунад? Мешканад, медарояд. Фикре, ки дар сари шумост, бояд фикре гузошта шавад, ки аз ӯ фикр бақувваттар бошад. Масалан, бисёр одам вақте касал мешавад, мегӯяд: «Ман бадбахтам». Хел мегӯяд, хуб, ман чӣ хеле чӣ тақдире гуфта. Баъзе чӣ зидди бадбахтӣ кадом антоним мешавад, кадом калима? Хушбахтия, хушбахтия оддӣ. Яъне ки ту бояд ки ҳамин бадбахтиро бояд аз сара дур кунӣ. Калимара баранда як нерӯи, масалан, чи аст, касалиовар, мушкилӣ, бояд калимаи чӣ бимонӣ? Масалан, дар сарат мебиёд, мешавад, ки ягон каса бад мебинӣ, мешавад, чӣ мемонӣ бар зиддаш? Бикушамаш. Баъзе ҳолат мешавад, баъзе ҳолат, масалан, хай, ин ростгӯ ки аст, ҳам сиразиш аст, мегӯяд. Бисёриҳо пинҳон медоранд, лекин мо медонем, ки масалан, масъалаҳои ҷисмонӣ ҷазо додан, баъзе ҳолат аз тараф қонун ҷазо дода мешавад, хел аст. Барои ҳамин мо чӣ мемонем бар зидди ҳамин калимаи, ки мо як каса, масалан, бад мебинем, нафрат мемонем, чӣ мемонем? Меҳр. Меҳр мезана фақат, ёки бахшиш. Ино калимаҳои бузурганд. Ин, масалан, калимаи бахшиш, инам хел шудааст, ки дар забони мардум калимаҳо навбат доранд. Яке мешинад: «Ассалому алайкум, сози, наз, тинч, чикор кардам, хубанд, корот нағзан, хелос як бош». Ино дежурный мегӯй, мерай, ино диққат наметӣ. Масалан, бисёриҳо салом мекунад: «Ассалому алайкум», яки фикр намекунад, ман чиз гуфтам, ман беайбӣ, бенуқсиро бар шумо гуфтам, айдил намегузаронам. Агар салом айдил гузаронӣ, ҳамон одам чанд фоизи сеҳат мешавад, агар салому дуруст бошад. Ёки ҳама мегӯянд: «Раҳмат, раҳмат, раҳмат», ёки чӣ мегӯянд, диққат намекунанд. Меҳрубониро, масалан, раҳм, раҳма мегӯянд, раҳм, меҳрубониро мегӯянд, диққат намекунанд. Ёки шукр, касе се мегӯяд, шукр мегӯяд. Тоҷики мо бисёр миллати хубае, ки ҳамин дар бадтарин ҳолат ҳам бошад, аҳволпурсиш кунӣ, мегӯяд чӣ? Мегӯяд: «Шукри Худо, шукр мекунам, ки аҳволи ҳолат ҳастем». Барои ҳамин шукр маънош чист? Миннатдорум, сипосгузорум. Сипос маънош пос доштан, сипос. Анаки тасаввур кунед, ки Фикрҳои бақувват бимонед, калимаҳои бақуввата бимонед. Масалан, дар фарҳанги мо ҳаст номҳои Худованд, масалан, бузург ҳастанд. Дар кадом ҷое раи, масалан, сулҳ чӣ қадар калимаи бузурга. Ҳамин саломе ҳам маънош, масалан, сулҳе. Масалан, меҳр, дониш, фаҳмиш. Ҳама гӯш мекунанд, ҳама мешунаванд, лекин на ҳама мефаҳманд. Ин саломатӣ, бинед, чӣ қадар калимаи бақувват. Ман касалам, бояд дар баробараш чӣ бимонӣ? Калимаи чӣ? Ибораи ман сеҳатам, саломат. Дар бораи ин бештар фикр. Агар мо нигоҳ кунем, фоизи касали шумо агар аз 50 зиёд шавад, беморхона хоб мекунед. Агар фоизи касали шумо аз 50 зиёд шавад, ку 50% организмтон касал шавад, маҷбури беморхона хоб кунед. Лекин шумо 10% ҳам касал боше, ҳамуна мушкилӣ ҳисоб мекунед, 90% чӣ баҳо наметиҳед. Вақте касали на дасту пой созта мебинӣ, на чашми бинота мебинӣ, на гӯши шинавот, ино дар назарат наметавонад. То ай дастшон натиҳӣ ё мушкилот нашавад, баъд ба қадршон чӣ намерасӣ. Барои ҳамин саломатӣ бисёр чизи аҷиба. Мо ҳама вақт дар як чиз зациклит мешем, дар як чиз дода мешем, ҳама ҳамона мехафем. О, ин чизи чӣ будааст? Ин чизи мушкилтарин, бисёр нороҳаткунанда будааст. Барои ҳамин ёд гиред. Ина дар фарҳанги мо зикр мегӯянд. Аффирматсия дар, масалан, илми ҳозира мегӯянд, як калимаро чӣ, масалан, зиёд такрор кардан, ки дар майнаи сари инсон чӣ мешинад ва дар одам чӣ пайдо мешавад? Боварӣ. Боварӣ пайдо шуд, доруҳои ҳаловатбахшанда дар одам ҳосил мешавад. Одам ҳаловат мегирад ай роҳгардиш, ай ғизохӯриш. Одами касал ҳамин ғизоам хӯрад, маззаи хӯрока намефаҳмад. Одами бемор сари дастархон ҷамъи ҳамон оиларо намебинад. Сарҷамъи ин вақтай ку мешинӣ ку, қади наздикот, касои зиндагӣ мекунӣ, ягон кас диққат наметиҳад, мегӯян вақта. Масалан, бисёр вақтҳои одамои синни солшон рафтагиро пурсе, мегӯяд, чӣ мушкилӣ дорӣ? Мегӯяд, танҳоӣ. То он вақт буд дар оилаи худ падару модараш буд, бо зиндагӣ кард, оилаи худаш сохт, ҳама сар ҳама ба парешон шудан рафтанд, бо худаш мемонаду ҳамон агар зинда боша, ҳамон ҳамсараш. Мегӣ, мушкилишон дар чие? Мушкилишон дар танҳоӣ. Ана баъд ба қадри ана ҳамун сарҷамъи сари дастархон мешинда. Боз бинед, дар солҳои 90 нон чӣ хел мушкил буда, барои нон чӣ хел коро мешуд. Имрӯз чӣ? Имрӯз мо осон нон ҳаст, ба хатш намед. Бо ҷавонои ҳозира, ки намедонанд, надиданд ҷанга ва умуман дар бораи нон намефаҳманд, ки чӣ хел ӯ сари дастархон меяд. Аммо як бачаи ёша пурсидам, охир нона бардор ай замин, нона эҳтиром кун. Мегуфт, дар магазин пурай. Ай магазин ай куҷо меояд? Ай складо. Дар складода ай куҷо мебиёяд? Анборхонаода ду доим пурай, гуфтааст. Ча намедонам, фаҳмишод. Ана барои ҳамин камтар чӣ кунед, камтар фикротонро чӣ кор кунед, бақувват кунед. Ҳар калима антоними худша дорад, яъне калимае ки ин калимаро гӯем, ки ин кор мекунад. Фикрҳои вайрон ва фикрҳои созабона ба худтон ёд мегиред. Вақтон дар зиндагӣ мебинед, ки ино бисёр чизи муҳиманд. Ин монанди оне ки иваз кардани ҳамон диску кассетаву ёки, мисол, флешкае ки шумо мемонед ё барномае мемонед, ивазш кардан. Баъди ин чӣ кор мекунед? Он чизе шумо мехоҳед, пеши назар меояд. Масалан, як кас гуфт, ки дасти ма боло намерафт, гуфт як патсиенти мо. Ҳамун худаша ба хаёл соз, гуфт, аввал ман хаёл мекардам, наметонистам, хаёл мекардам, ки ҳамин дасти ман чӣ, дасти ман боло меравад, дар хаёлам сохтам. Ҳамун кор шуд, мо шоҳиди ҳамин корем. Ё ин ки одаме паралич буд, фалаҷ буд, ба хаёлаш Хаёлаш хати аввал кор кард, аввал ҳаракаташа дар хаёлаш сохт. Барои ҳамин чӣ кор кунед? Барои ҳамин хаёлтонро хуб кунед. Вақте ки шумо дар пеши назартон сохте, он сире ки ман кира гуфтам, ҳамон хаёл ай дил мегузаронед ба забони дилтон. Ина мегӯянд визуализация, яъне ки пеши назар овардан, ва вербализация, ба забони қалб гуфтан. Одам ай кайҳон ҷудо нест, монанде ки одам ай ҷомеа ҷудо нест, ҷомеа боз ай кайҳонам ҷудо нест. Мавҷҳое ҳастанд, ки одам ба худи дили кайҳона мераванд. Мо мавҷҳоро метавонем бигӯем фаришта, мо мисол метавонем бигӯем, мавҷҳое ҳастанд, ки чанд бор гирди замина давр мезананд. Инсон як чизи хушку холӣ нест. Инсон бисёр мақоми баланд надорад. Ин имрӯз ба илм исбот шудааст. Ва вақте ки шумо аз дилтон гузарондед, нигоҳ кунед, охирон дар машқ чӣ кор кардантон дар кор? Охирон дар машқ интизори кори хуб мешавед. Бисёр одамо интизори чиянд? Фикрҳошон баъд вайрон, мушкил, ба интизори кори бад. Оли ягон кор мешавад, ягон кор пастаян, телефон занг назада, ки хавотире чӣ бошад, чӣ мегуфтам, ягон чӣ набошад. Худо накунад, ними шаб занг зани, агар тамоман дигар хобаш мепарад. Яъне ки ин сабаб интизори кори бад шудан. Он қадар баъзе ҳолат мо якдигар бадгумонӣ мекунем, ки фақат интизор мешем кори ягон зиён, ягон кор, ягон чи набошад. Як ҳафта зиндагӣ мекунад, ҳамаш хуб, корош нағз, хурду хӯрок, хоб. Ҳамин як бор дар як ҳафта як кори мушкил шавад, фақат дигар хавотире, кори ҳам кор мешавад. Ин вақти дигарро ба назар намегирад. Шумо дарк кардастед? Ждать мекунад одам, кори чӣ мешавад. Ман тасаввур кунед, ки шумо бояд интизори чӣ бошед? Интизори кори доим чизи хубаш ждать кунед. Худо ҳам мегӯяд, ман бадгумон набошед. Вақте ки инсон интизори кори хубай, ҳама кор мебиёяд. Фаҳмидед? Ана ин ҳастанд машқҳои равонӣ мебошад. Як саҳар, масалан, обед, ҳар вақт хоҳед, шом, баъди шом, масалан, пеш аз хоб рафтан, масалан, такрор кунед ҳамин чизо, худтонро ба даст бигиред. Миллати мо миллати фарҳангие. Ҳамин чизҳо, баъзе чизҳои равонӣ ҳастанд, бартараф шаванд, ку миллат дар муддати кӯтоҳ худша ба даст мегирад. Имрӯз давлати Тоҷикистон ҳама шароите барои мо муҳайё кардааст. Хоҳи тиҷорат кунад, хоҳи хориҷа, хоҳи хон, хоҳи илм омӯз, хоҳи, яъне ки ҳама шароит аст сохтагӣ. Ман худам, масалан, дар корҳои маъмурӣ кор кардагиам, медонам, ки сад офарин ҳамин касое, ки дар давлат кор мекунанд, ино дар ҳақиқат дар хизмати мардуманд. Барои мо шумо шароит сохтистанд. Бисёр корхонаҳо равед, соати 5 маҳкам мекунанд, мераванд. Бисёр корҳои идораҳое равед, ки давлатӣ ҳастанд, то соатҳои 7-8 дигар даш кор мекунанд. Ва ҳар вақт мебинӣ, нишон доду чиз, ки дар хизмати ҳақ дар ҳақиқат ҳастанд. Ва ин давлати тиллоии халқ истифодааш баред. Бо машқҳои равонӣ мо зиндагии шуморо ранги дигар мекунем. Доруҳои хӯрдагитон ба шумо манфиати зиёд меорад, таъсири хуб мерасонад. Шумо нақша мезанед дар зиндагӣ, план мезанед, орзу мекунед, умед мекунед, амал мекунед ва кӯшиш мекунед, ки ҳамин чизҳои дар сартон сохтагиро ба даст биёред. Саломат бошед.